салому алайкум бинандагони азиз, ман Диловар Меликов ва дар ин видео мо дар бораи 10 легендаи солҳои 90-уми Тоҷикистон гап мезанем. Обунашавӣ ва лайки худро дареғ надор. коркарди гази 3102 соли 76 оғоз ёфта, пас аз 10 соли истеҳсоли газ-24 ки он дар сохторҳои гуногуни давлатӣ ва хоҷагӣ, таксӣ, ёрии таъҷилӣ, боркашӣ, милиса ва амнияти давлатӣ истифода мешуд, бояд иваз мекард. ҳамон замон яке аз мошинҳои ҳукуматӣ газ-сенза «Чайка», ки аз соли 59 истеҳсол мешуд, намуди зоҳирӣ ва дарунияш кӯҳна шуда, ин ҳам бояд иваз мешуд. пас аз садамае ки соли 80 дар «Чайка» котиби якуми ҳизби коммунистии Белорусия Пётр Машеров вафот кард, қарор қабул шуд ки «Чайка» ба 3102 иваз шавад. соли 81 истеҳсоли 3102 расман оғоз шуд, вале дере нагузашта ба вазири нақлиёт аз болои боло фармон омад: мо намегузорем мошини ҳукуматиҳо дар таксӣ кор кунанд. бинобар ин 3102 бо миқдори маҳдуд, яъне 2-3 ҳазор барои ҳукумат истеҳсол мешуд. солҳои охири мавҷудияти Иттиҳоди Шӯравӣ, ҳукумат шароити хариди 3102-ро дигар надошта, талаботи 3102-ро тамоман паст кард. миёнаҳои солҳои 90 бошад, мошинҳои хориҷӣ кишварро тамоман ғарқ намуда, 3102 қариб ки гум шуд. танҳо соли 97 пас аз навсозиҳои зиёд ба ӯ ҷони сеюм доданд. сифати боваринок, сохти оддии муҳаррику шасси, нархи дастрас, дизайни классикии зоҳирӣ ва навсозиҳои дохилӣ шумораи истеҳсоли 3102-ро ба 16 000 адад расонид. маҳз ҳамин давра 3102 дар Тоҷикистон шӯҳрат пайдо карда, миқдори зиёди ҳукуматиҳо, ки то ҳол дар газ-24 ва 2410 мегаштанд, ба 3102 гузаштанд. соли 2005 роҳбарияти газ эълон кард, ки истеҳсоли 3102 пас аз 2 сол хотима хоҳад ёфт. истеҳсоли ин легендаи Иттиҳоди Шӯравӣ ва Тоҷикистон ноябри соли 2008 қатъ гардид. миёнаи солҳои 80 чӣ намуди зоҳирию дохилӣ ва чӣ вазъи техникии газ-24 аз рақибони аврупоӣ ва амрикоии худ хеле хафо монд. дар ин байн ҷопон ҳам дилпурона мавқеи худро мегирифт. газ-24 аз соли 68 истеҳсол шуда, худро дар ин муддат аз тарафи хуб нишон дод. ширкати газ ҳанӯз охири солҳои 70 ният дошт ки газ-24-ро ба 3102 иваз кунад. азбаски аз боло иҷозат надоданд ки 3102 барои омма истеҳсол шавад, ширкат қарор кард ки ба газ-24 дигаргуниҳо ворид намуда, муваққатан истеҳсол шавад. ҳамин тавр газ-24 соли 85 пас аз дигаргуниҳои начандон зиёд ба дунё омад. чархони кушоди 205 ба 70 R14, колпаки ҳамвори пластикӣ ва панҷараи пеши пластикӣ пайдо шуд. номгӯи Волга бошад бо хроми ойнаи ақиб, хроми шодкаи шишаи пеш, дандонакҳои бампери пеш аз байн рафтанд. акнун габарити таги фар дар даруни фар ҷой гирифт ва галогени зард ба сафед иваз шуд. хроми болои номер, ки тагаш доимо занг мезад, гум шуд. хроми стойкаи қафо бегабарит шуд ва дастаи дари 3102 шинонда шуд. инчунин газ-24 муҳаррик ва салони газ-3102-ро гирифт. бояд қайд кард ки газ-24 дар хориҷа ҳам шӯҳрати мустаҳкам дошт, хусусан дар Аврупои Шарқӣ ва давлатҳои дӯсти Иттиҳоди Шӯравӣ. дар Иттиҳоди Шӯравӣ бошад 30% ба таксӣ дода мешуд. соли 91 пас аз вориди дигаргуниҳо ба 3102, газ-3129 ба дунё омада, соли 92 истеҳсоли газ-24 пас аз 24 сол қатъ шуд. соли 66 байни ширкати «Фиат» ва Иттиҳоди Шӯравӣ шартнома оиди сохтани заводи ВАЗ дар Толиатти ва коркарди 3 мошин Седан ВАЗ-2101, Универсал 2102 ва Люкс 2103 ба имзо расид. ширкати «Фиат» нақшаҳои «Фиат 124», ки аллакай бисёр давлатҳои ҷаҳон истеҳсол мекарданд, пешниҳод кард. ба ғайр аз Иттиҳоди Шӯравӣ, аз рӯи нақшаи «Фиат 124» дар Испания бо номи «Сеат 124», Кореяи Ҷанубӣ «Фиат Кия 124», Ҳиндустон «Премьер 118NE», Туркия «Тофас Мурад 124» ва инчунин бо номи «Фиат 124» дар заводҳои Болгария, Полша ва Югославия низ истеҳсол шуда, ҷоизаи мошини солро гирифт.
соли 70 ваз 2101, соли 71 2102, соли 72 2103 якумин бор аз ширкати навташкил баромаданд. коркарди ваз 2106 бошад, соли 74 дар кузови 2103 сар шуд. мақсад ин буд ки ба фарқи қафои 03 навгонӣ дароварда миқдори зиёди хрому металли қиммате ки аз хориҷа меомад ба пластик иваз шавад. ҳамин тавр соли 76 ваз 2106 пайдо шуд. 06 ба мардум чунон хуш омад ки талаботаш якбора ба осмон баромад. шаҳрвандон барои соҳиби 06 шудан бояд чанд сол пул ҷамъ мекарданд ва чанд соли дигар навбат меистоданд. тӯли истеҳсоли 06 ба ӯ чандин бор навгониҳо ворид мекарданд. мисол миёнаи солҳои 90 бампер ва рул аз 2105 ва рангҳои замонавӣ ворид шуд. маҳз дар ҳамин замона 06ҳои нав дар бозорҳои тоҷикистон пайдо шуда мухлисонаш дучанд шуданд. ваз 2106 яке аз машҳуртарин мошинҳои иттиҳоди шӯравӣ ва тоҷикистон буда то соли 2006 яъне дар 30 сол 4,3 миллион адад истеҳсол шуд. то ҳол пас аз 44 сол ин легенда дар тоҷикистон мухлисон ва ҷои худро дорад. вақте ки ширкати ваз истеҳсоли купеҳои машҳур ваз 2108 ва ваз 2109-ро соли 84 оғоз кард, ният дошт ки дар дигар завод седани люкс бо тамғаи 2110 барорад. аммо маблағгузории ин лоиҳа мушкилӣ пайдо кард ва ширкат маҷбур шуд ки седанро дар платформаи ваз 2109 сохта тамғаашро 2109 кунад. баъдтар дар байни мардум танҳо бо номи 99 машҳур шуд. дизайнер владислав пашко нақшаҳо ва макети аз пластилинро пешниҳод кард. дар макет 99 мисли 06 чорчашма буд, вале маълум шуд ки фари 99 беҳтар равшанӣ медиҳад. инчунин капот бо қаноти пеш то фар дарозтар шудаанд. соли 90 истеҳсоли 99 сар шуд. аз ҷиҳати техникӣ 99 худро хуб нишон дод. муҳаррики чолукаш 7-8 литр бензин масраф мекард ва гардишҳо осон медаромад. дохили мошин замонавӣ буд. миёнаҳои солҳои 90 сифати истеҳсоли 99 тез паст шуд ва танҳо соли 97 пас аз ворид намудани дигаргуниҳо аввали солҳои 2000 боз машҳур шуд. дар ин давра 99 дар тоҷикистон мухлисони сахт дошт. тюнинги 99 дар он вақт дискаҳои кушод, шишаҳои сиёҳи дар ва шишаҳои пеш қафо, айнакҳои сиёҳи фари пеш, галогенҳои зарди ҳелла, дуга, спойлери қафо ва баъзан ласточка. дертар пас аз солҳои 2000 ин мошин дар тоҷикистон мухлисони ҷавон пайдо кард ки то ҳол ин легендаро зинда медорад. агар солҳои 90 ба сарат 99 меомад, мефаҳмидӣ ки хапат сӯхт бародар. запорожец ё ин ки запорож. ин мошина пешай омаданаш мефаҳмӣ. اگه جوی زپاروژ آماده اسтай. барои мошин реклама дар кор нест. агар навшофир бошӣ, якум фикр یا زپاروژ بگیرم این قدست روز کنم با یگون اولفچه یا که 90 نیست ویژی میگیرم. запорож салони кушод дошта 4 нафар ба азур нишаста роҳ мераванд. вай ҳанӯз дар иттиҳоди шӯравӣ овоза шуда дар байни ҷавононе ки навбат истодан намехостанд машҳур буд. хусусан ширкати заз дар фикри шахсони маъюб буд. барояшон мошинҳои махсус истеҳсол мекарданд. заз 968 мд барои шахсоне ки яке аз пояшон маъюб буд. заз 968 мб барои шахсоне ки ҳардуи пояшонро гум карда ду дасти солим доштанд. заз 968 мр барои шахсоне ки як дасту як пояшон маъюб буд. запорож солҳои 90 ва то миёнаҳои 2000 ки нархаш арзон буд, як имконоти хуб ҳамчун мошин буд. ҳаводорони запорож тюнинги нағзам мекарданд. солҳои охир запорож аз бозори тоҷикистон қариб ки гум шуда, баъзан дар фестивалҳои ретро пайдо мешавад. بچه لایک اجی خیلی